Ахираш ноле, қуввату намераса ба шумо, тамоман ноле. Зиндагӣ ту ҳаром мешава, зиндагӣ мо ҳаром мешава. Е, да ҳами қишлоқ шармандаем, ба номи Олло қасамае. Мерем иҷа, блядь, уҷа иш мебинам, иш мебинам, е, мегай, танаи дур бес, ки оз бибинанд ку, меган, бо ҳамиам, бо ҳам террористоай, ҳамтари чи ай, бодам ташвиқатдозо ай. Мусулмон эти шумо, чӣ хеле шумо як коре куне, ки як аз фоида бираса, як эҳтиромат куна, як коре куне, ки мисол як кас бишносад, як чит куна? Чӣ хел мусулмоне? О, мусулмони ҳами хелай, бо ҳаму ҷанг, бо обратно, бо резагӣ, бо ҳамда шармандагӣ, бо беобрӯгӣ, бо, блядь, одамкушӣ, бо одамхӯрӣ. Чӣ хели мусулмоне шумо? Курмуш ҳеҷ вақт борун намеборане. Худованд ир ҳамаш мулк дар дасти Худовандай. Худованд ҳақа метия, ҳақа. Бадхоҳи касон никогда ба мақсад намераса. Любой бори каҷ дар раҳ чапа мешава, обратно да манзилаш намераса, ҷош чапа мешкана.